ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Rule TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 31 октябри соли 2022 1000 рубли бо қурби давлатӣ 162 сомонӣ ва 80 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 12 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Opel Astra G, Sechka, Toyota ва ғайра беҳтарин мошинҳои фурӯшӣ мешаванд бо нархҳои арзон, бо нархҳои дастрас. аз ҳама мошини арзон дар имрӯза навормон нархаш ҳамагӣ 15 000 сомонӣ мебошад. тамошобинони гиромӣ, барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Opel Astra G соли барориш 2000 мебошад. объёми мотор 1.6, коробка механик, сӯзишвориш танҳо бензин, газ задагӣ нест. нархаш бошад 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархи мошин боз албатта ки савдо мешавад. дар ноҳияи Данғара қарор дорад. дӯстони азиз, ин ягона мошини мебошад дар имрӯза навормон ки аз ноҳияи Данғара аст. дигар мошинҳо ҳамашон фақат аз шаҳри Душанбе мебошанд. Mercedes C-класс соли барориш 1994, задний привод 2 литр мотор, сӯзишвориш дизел, коробка передач механика. мошини фурӯшӣ ҳолаташ хубай. мотор камрасхода 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та электропакет, обогрев сидений, люк дорад. срочно фурӯхта мешавад. срочно мегӯяд соҳиби мошин. нархаш бошад 30 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. боз якта дигар C-класс соли барориш 1995, задний привод 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад. коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати беҳтарина. биё ай пешбин, савдо дар болои капот, як даст мошинай. нархаш бошад 50 000 сомонӣ. савдо дорад. тамошобинони гиромӣ, дуюм, сеюм ва дигар мошинҳое ки дар имрӯза навормон ҳастанд, то охира ҳамашон дар шаҳри Душанбе қарор доранд. агар ба шумо ягон мошин лозим бошад, аз минтақаи худатон дар комментарияи ҳамин видео нависен ки чӣ хели мошин ва аз кадом ноҳия дар кор. мо кӯшиш мекунем ҳамон мошина дар навори оянда ба шумо пешниҳод кунем ва ҳатман дар каналмон обуна шавед. Opel Astra G соли барориш 1999, передний привод 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач бошад механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка 100%, ходовой тӯбча, ҳуҷҷат 9 моҳа. алиш намешава ака устота биёр. бинаш гарантияш қатъӣ. мошин тоза, касе мегираш баракат меёва иншааллоҳ, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин бошад 58 000 сомонӣ. савдо дорад. Toyota Vitz соли барориш 2010, хеҷбек мебошад. 1.3 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач автомат аст. мошин дар ҳолати беҳтарини техникӣ қарор дорад, мегӯяд соҳибаш. кузов RS, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, монитор Android, камера задни ва хода ҳаст. расход топлива 6 литр дар 100 километр мебошад. хайдории аниқ занг занед, боз савдо мешавад. нархи мошин 72 000 сомонӣ мебошад. Opel Vectra A соли барориш 1995, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳо то моҳи августа.
то моҳи августи соли 2022 яъне аллакай ҳуҷҷатҳош гузаштагиай. балоно 90%, мотор 100%, хадавои нав кардагиай без расход. нархаш 30,000 сомонӣ савдо дорад, алишам мешавад. BMW пятерка соли барориш 1998, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мотор 100%, коробка 100%, аккумулятор нав, мошин задагӣ пусидагӣ надорад. мотор 2 ва нуса, илтимос фақат харидору занг зананд, кондитсионер кор мекунад. нархи мошин 32,000 сомонӣ савдо дорад. коробка передач чӣ хеле гуфтем? Механика. Toyota Camry соли барориш 2010, передний привод, 7,5 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, автомат. мотор хадавои 100%, ягон расход надорад, савдо дар пеши мошин. мегӯяд соҳибаш, нархи мошин 128,000 сомонӣ савдо дорад. Mercedes C-класс соли барориш 2001, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, автомат. Составниш зурӯя мега соҳибаш 4 баллони нав, срочно фурӯхта мешавад, мотор 2 сечка, 1 сола ҳуҷҷат. нархаш 51,000 сомонӣ савдо дорад. Mercedes E-класс соли барориш 1996, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, автомат. мошин дар ҳолати хубай мегӯяд соҳибаш, нархаш 55,000 сомонӣ савдо дорад. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби мошин занг зада пурсон шавед. Deo Nexi соли барориш 1995, передний привод, 1,6 литр мотор, сӯзишвориш газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. мегӯяд соҳибаш, нархи мошин ҳамагӣ 15,000 сомонӣ савдо дорад. Toyota Prius соли барориш 2011, передний привод, 1,8 литр мотор, гибрид мебошад, коробка передач, автомат. соҳибаш мегӯяд ки мошин нав омад, тайёраи тозаи баъд перекидкаи ай ҳама хуб, дар ҳама ҷош гарантия ҳаст. бисёр арзон намеша, беҳуда занг назаред. 4 баллони нав, монитор, задни камера, ҳама чӣ дорад. мегӯяд соҳибаш, нархи мошин 105,000 сомонӣ боз савдо мешавад. Toyota Prius чӣ хеле ки медонен, яке аз беҳтарин мошин барои таксӣ мебошад, камрасходай, барои ҳамин махсус барои ҳамин сифатҳои хубаш дар ҳамин рӯза навормон мондем ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки ҳамин навора то охира тамошо кард, дар комментария рақами 12 монен ва фикри худатонро оиди видеомон нависен. ягон хел пешниҳод доштагӣ бошен, ҳатман нависен. ҳамаи пешниҳодҳои шуморо мо хонда иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ки дар наворҳомон ворид кунем. раҳмати калон, то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.